Ассалому алайкум, бардон азиз, хуш омадед дар канали мо. Квартира фурӯшӣ дорем, якум микрорайон, пеши Коҳинурда, шашум этаж, як хонага, 42 квадрат. баъд элитни ремонт кардагиам, ҳамаш хушрӯ омадагиам, чотки ремонт шудаги, як бор омада бинем, боз муомилаи беҳтарин кати иншоалло харидорӣ мекунем. Нархи навошам арзонтар мемонем барои подписчикҳо. Нархи навоша охири видео гавга зада меравам. Ҳатман лайка монед, бачаҳо барамон кунед, касе харидора бинан харидорӣ кунад. ин коридорша дарои зур мондагиам, дарои ғавз мондагиам, иҷо шита. ин залаша, ин коридорша, иҷо картинка мондаги, люстро часпмондагӣ, ҳамаш 100%. хуб, ҳоҷатхона душои як ҷойда. болода термикс часпмондагия, кафело сафед кардагия, чотки турбо иҷо мондагия, чучуки бафикрам иҷо мондагия. ванна сместитело ҳаст, қоидави сафед пӯёниш сиёҳе. дида ҷои стиралка қоидави омадагия. баъд шурӯъ ремонт шудагия, иншоалло касе мегирад. ҷои зура локатсияи нағза, мактубу садико ҳамаш наздика. пеши Коҳинур медонед, гарети точка. рӯбарӯда бачаҳо кухняям кушода, тайё, кӯни гарнитур мондагия, абоё золотӣ сабо шудагия, тереза дора бачаҳо, тереза мондагия, қоидави шторкача меган, чӣ мегавана, пардочка ҳастай, галогенчҳо, люстро, ина кухни гарнитура. худто нигоҳ кунед, рангаш аҳамият, чӣ ранга, рангаш зура. иҷа разветка, телевизиона парфтагӣ, витишко ҳастай, плита мондагия, об ҳаст, қоидави ту потолка, кухни гарнитур мондагия. бяд барои занако, барои апо удобни, қоидави. як хонага, лекин кухнишам калон набачо, кухни бисёр квартира кухни майда меша, и кухню бяд чотки кухню калон най. яъне удобни меша занакоба бемаго. ёки ин тарафа як хона, ин хонага якта хона дорам. аҳамият метиҳем бачо, разветко, абоё гулдор, гули майда дорам. иҷа пардо ҳаста, ям тереза дора. ҳар ду хонаи мо тереза дора бачо. рӯшон буразона, рӯшон офтоба. иҷам галогено мондагия, якта люстра мондагия, иҷам разветка, парфтак телевизиона ин тараф додна. барои телевизор мондагия. нигоҳ мекунем. хушрӯ, зур, чотки омадагия. каси харидора номеро ҳастай, бемалол номеро занг занед, харидорӣ кунед. нархи навоша барои подписчикҳо. иншоалло нархи хуб, нархи арзон 275 000 сомон. 275 000 бо камто дига муомила мекунем. ҳатман омада бинед, маъқул шуд, иншоалло мегиритон. ина як хонага 42 квадрат, шашум этаж, якум микрорайон, пеши рӯбарӯи Коҳинурда. гаречи точка, мактабо, садико ҳамаш наздика. бемел омада бинед. локатсия хуба. нархам боз муомила мекунем. 275 000 номеро ҳастай, бемалол занг занед. камто дигар барои подписчико муомилаи хуб дорад. барои бачаҳо равон кунед, каси харидора бинад, як лайка зер кунед. раҳмат, ташаккур.